ҳама кадбонуҳо ба тарзи худ дамлама омода мекунанд. боз ба маззатар мешавад, аммо ҳоло мавсими барги ток нест. Келинои ман бояд шукр гӯям, ки ҳамин гуна хуштоман ҳамоно ба ғалтидааст. Ман дар филмҳо хуштомани ганда. саломи саршор аз меҳру муҳаббати самимии моро бипазиред. дӯстдорони барномаҳои телевизиони Сафина ва алалхусус барномаи Лазиз. мо таҳиягарони барнома ҳамеша саъю кӯшиш менамоем, ки ду рисолати бардӯшамон бударо ба шумо пешниҳод кунем, яъне омода кардани хӯрокҳои парҳезию лазиз ва ҳамзамон кушодани паҳлӯи аз зиндагиномаи меҳмони барномаро. хуб, ин дафъа меҳмоне ки дар барнома даъваташ кардем, чеҳраи бисёр як саршиноси кишвар, бонуи ҳунар, бонуе ки ҳамагон медонанд, мешиносанд ва ҳама ҷо эҳтиромаш доранд. ҳунарпешаи шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳунарпешаи синамо ва театр Моҳпайкар Ёрова имрӯз меҳмони барномаи мо ҳастанд, ки эшонро ба барномаи хеш хушомадед мегӯем. саломат бошед, ташаккури зиёд. салом ба ҳамаи мухлисони телевизиони Сафина ва алал хусус ба барномаи Лазиз. боз ҳам хуш омадед. саломат ташаккур, бошед. ки даъвати моро пазируфтед. хуб, мегуфтед, ки имрӯз баҳри бинандагони телевизиони Сафина чӣ хӯрок омода мекунед? хӯроке ки аз ҳама гӯем парҳезиам гуфта метавонам ва сабукам ҳаст, ин дамлама. яъне ки дамлама дампӯх ки ҳаст? бале дампӯх ки ҳаст ва хӯроки дӯстдоштаи худам ҳаст. ва бисёр вақтҳо агар дар ягон гӯем меҳмониам бошем, албатта ки аз ман хоҳиш мекунанд ҳамин дамламаё омода кун. дамлама дар алоб бамаззатар мешавад, вале мо имрӯз хуб дар ана ҳамин гӯем ошхонаи шумо ин дамламаро омода мекунем. хуб, шояд ягон нафаре аз он тарафи экран пайдо шаваду бигӯяд дамламаро ман метавонам. ҳама кадбонуҳо ба тарзи худ дамлама омода мекунанд. хуб, фарқи дамламаи шумо аз дигар дамламаҳо дар чист? медонед, фарқ дар он аст, ки ман ҳамашро бухпаз мекунам. ман бисёриё бо наход мекунанд, яъне бо имҷонбоз меандозанд, аммо ман ин кадуча, бале, аммо ман ана ҳамон чизе ки ҳаст, яъне карам, кабутӣ, булғорӣ, помидор, гӯшт, ҳамаи инро гӯем якта қабат мечинаму омода мекунаму, пасон баъд ки тайёр шуд мазза карда мехӯрам. беҳтарин. хуб, биёед бори дигар барои бинандагони телевизиони Сафина хотиррасон мекунем, ки барои омода кардани дамламаи Моҳпайкар Ёрова ба мо чӣ лозим меояд? аз маҳсулотҳо ман дар назар дорам. аз маҳсулотҳое ки ҳамаш дар ин ҷо омода аст, яъне карам, гӯшт, помидор, пиёз, картошка, сабзӣ, кабутӣ, булғорӣ, ҳамаи ин ҳаст ва албатта ки дар охираш каммакак равғани обине, равғани маскагӣ. ман вақте ки равғани маскаро дидам, дарҳол ба худ фикр кардам, ки шояд фарқияти дамламаи шумо аз дигарон дар ҳамин бошад, ки шумо равғани маска дар он илова мекунед. он маззаро медиҳад, яъне боз ҳам бомаззатар мешавад. ман мехостам ки барги ток ҳам бошад, чун барги ток вақте ки дар охираш мепӯшонӣ дамламаро, боз ба маззатар мешавад, аммо ҳоло мавсими барги ток нест, мутаассифона нест, барои ҳамин барги ток, аммо бо кабутӣ чунон мечинем, ки худаш мазза медиҳад. беҳтарин. ҳатман ки мавсими барги ток ки шуд, боз шуморо ба барнома даъват мекунем. хуб, аз чӣ шурӯъ мекунем? аз гӯшт. аз гӯшт. чун ҳамешагӣ? ман гӯшта майда мекунам, шумо Фотимаҷон пиёз майда кунед. омода кардани ин хӯрокро аз куҷо омӯхтед? ман аз модарам омӯхтам. хоб, ин хӯрокро барои ман намедонам, барои ман ин ҳам хӯроки дӯстдоштаниам шуд ва ҳам тайёр карданаш хеле осон аст. воқеан ҳам бонувоне вақте ки дар хона серкор ҳастанд, ҳамон рӯз гучин доранд, хӯроки осонпаз хомшӯрбо аст ё ин ки дамлама, ҳамаи чиро рӯи барӯ қабат ба қабат мегузорӣ, аловашро пас мекунӣ, худаш тайёр шуда меистад. ту аллакай дар ин муддат ҳама кори хонаатро ба анҷом мерасонӣ.
مادر شما نیز به همین طرزی که امروز شما آماده میکنید به همین طرز آماده میکنید؟ بله همین گونه میکردم. آفرین. پیاز رو همین گونه باید ریزه کنم. یک بار ببینید. میدونم که شما دو پسر دارید. شکر خدا. بله. در خانه یعنی که دو کلین هم دارید؟ دارم. یک کلینم در خانه مادرش هست حاضر اجبه. پسر کلانی هم جدا زندگی میکنه، یعنی با اینش در فرزندانش. بله. در خانه در زندگی عموما چگونه مادرید، چگونه خوشتومنید، سرطلب، سختگیر و یا حلیم و مهربان؟ چگونه مادرم، این مادر البته برای فرزند مادر است، یعنی برای فرزند میسوزد، فکر میکند، غم میخورد. صد اگر جنگ کنن سرزنش هم کنن ولی جای مهربانی مهربانی هم میکنن. خوشتومن کلینای من باید شکر گویند که همین گونه خوشتومن همونو بغلطیده است. من در فیلم ها خوشتومن گنده در حیات نه. برای همین من پرسیدم. بیشتر آفریدن نقش منفی به شما پسند است یا اینکه مثبت؟ میدونید برای هنرمند فکر میکنم همه نقش است، اما برای من منفی رو آفریدن دوست میدارم، چون از نقشای منفی من رو بسیارتر دوست میدارم. هم میشناسن هم با بسیار دوست میدارن و گوه در خیابان یا در یکم گویم جمع آمد باشیم بسیاری میگن که ای اپا همه خوشتومن زور بازی کردی، همین بیوزدنی مرا بترسان. یعنی این گونه چیزهای هم هست. یعنی که با مردها پسند است و با زنها؟ بله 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 بله. نه زنهای هم میگن خوشتومن من رنگ شما است. در فیلمایی که نقش می آفرید خوشتومن من رنگ شما است. واقعا هم خوشتومن باید خوشتومن باشد، جای مهربانی مهربان باشد، جای که نافهمی شد طلب کنن سر طلب باشن، آموزانن با کلین، دست کلین رو راست کنن. فاطمه جون من با نمک و مرچ در کار نمک مرحمت این کم ترک بلند کردن در کار. حاضر بینندگان عزیز اگر تجربه کرده باشد قریب که تمام مهمانان برنامه ما در خوراک در برابر پوشیدن نمک از مرچ سیاه نیز استفاده میکنند. خب هر کس هر گمان دارد، شما چی فکر دارید؟ من فکر میکنم مزه اوقات رو باز به مزه تر میکنه. واقعا هم یک طعمی نو تکرار بله بله بله. من در خونه به هم چگونه اوقاتی که نکنم خود تخم بریان هم باشد من البته مرچ میاندازم. تمامی سرآشپزان جهانی نیز از همین اصول از همین متد استفاده میکنند. بله. خب اینجا پیاز اگر زیادتی باشد یک طرف گذارم. حاضر ما اینه حاضر پمیدور قبط میچینیم. خب اول بیاید بار دیگر برای بینندگانی تلویزیون سفینه خاطر رسان میکنیم. اول گوشت رو چیندیم. بله. دوم قبط پیاز سرخ شما استفاده کرده؟ پیاز سرخ می شود، پیاز سفید هم می شود. این هم وابسته به طعم و ذوق کدبانو. نه که پیاز سرخ هم خیلی اگر همه خیلی خام هم خوری چقدر فایده دارد. با عسل آمیخته کرده. هم فایده نوکیش زیاد است و فکر میکنم هم برای رنگ و رنگ شدن خوراک نیست. چون اینجا کپوست و یعنی که کرم و کارتوشکا که رنگ سفید دارن و اگر از پیاز سرخ و از پیاز نارنجی و پمیدور سرخ و سبزی که زرد است استفاده کنیم رنگ خوراک هم اشتها آور می شود. میدونم که معلم هر یک جوان دختر در زندگی مادر اوست. بله. خب می توانید این لحظه یگان مصلحت خوبه که از مادر شما تا به امروز برای شما استفاده میکنید در آشخانه بگویید برای کدبانوهای ما. مادرم دویمو میگو وقتی که یک غذا آماده میکنی، یک طعام آماده میکنی و اگر خواهی که او با مزه آید با مهر و با محبت آماده کن. یعنی تمام حسیات محبت و عشق و دلگرمیت رو به همان غذا ببخش و در حقیقت غذا خیلی با مزه می آید. هم با مزه می آید و هم نفرانی که از آن استعمال میکنن از این گونه غذا
ва ҳатман ки меҳру муҳаббаташон нисбати якдигар низ бале, зиёд мешавад. бале, бале. ҷои ҳамин гуна шунида будам. бале. одатан медонам ки нафарони миёни ҳунармандон ҳастанд нафароне ки чеҳраи онҳо маҳз барои офаридани нақши манфист ва ё чеҳраи ман барои офаридани манфист. на манзури ман ин набуд. чеҳраи шумо барои нақш офаридани ҳам нақши манфӣ ва ҳам мусбӣ Мусбат. зебанда аст. Воқеан ҳам ба фарзи мисол бубинед Мугамбо. ман ҳамон ҳунармандро дар актёри ҳиндустонро бале актёри ҳунарманди ҳинд бале. ман Мугамборо боре ҳам дар нақши мусбӣ надидам ва тасаввур ҳам карда наметавонам ки ҳарчанд медонам ки вай ҳунарманди касбӣ аст аз уҳдаи нақш ба хубӣ мебарояд аз уҳдаи бозидани нақши мусбӣ вале фикр мекунам чеҳраи он кас барои ин нақш нест. хуб шумо чеҳраи шумо чунончи дар боло гуфта гузаштам ҳам ба нақши манфӣ зебанда аст ва ҳам ба мусбӣ беҳтарин. аз синни чандсолагӣ ҳамин меҳри ҳунарманди театру синема шудан бар дили шумо ҷӯш зад? аз хурдсол будам Фотимаҷон, умуман хурдсол будам. як синфи ҳатто мактабхон ҳам набудам, боғча мерафтам. ва он давру замон Алла Пугачова машҳур ҳофизаи машҳури Русия дар телевизион бисёр нишонаш медоданд. баъд манам ҳавас кардам. баъд либоси модарама мепӯшидаму шонаро мегирифтаму дар пеши оина суруд мехондам. яъне ин орзуи кӯдаконае буд ки баъдан фаромӯш шуда буд. баъди як муддат аслан ман дар фикру хаёлам набуд ки ман ҳунарманд шавам, яъне ҳамин ҷодаро интихоб кунам. умуман дар гӯшаи хаёлам набуд. яъне ки фаромӯш шуд. фаромӯш шуд, бале бале бале. аммо ҳамин гуна шуд ки баъди хатми мактаб соли 87 эълон шуд ки як гурӯҳ ҷавонон яъне озмун эълон карданд барои хондан дар Москав. ва ман аҳамияте ҳам надодам. ман орзуи ман ҳамин буд ки омӯзгор шудан ё ҳуқуқшинос, яъне дар дилам ҳамин буд. ва баъде ки устоди ман Тағоёмурод Розиқов ба падарам пешниҳод карданд ки биёед мо ин духтари калонтон нав мактабро хатм кардааст, истеъдод дорад, яъне биёед мо иро ба Москав равон кунем, хонад, таҳсил кунад, омӯзад ин касбро дар оянда. устод дӯсти хонадони шумо буданд? бале бале. ва шояд аз ҳамун сабаб шуда ки аз ҳунари шумо воқиф буданд. бале. ва ҳамин гуна шуд ки ман ба Москав дохил шудаму марҳамат бо як гурӯҳ ҳамкурсон гӯям 18 кас мо шудем. ҳамамон ба Москав раҳсипор шудему 4 сол дар ҳамон ҷо таҳсил кардем. дар донишгоҳи Михаил Семёнович Шепкин, донишгоҳи театрӣ дар худи Москав. бовар кунед 4 соли хондани мо бениҳоят мегӯянд ки даври донишҷӯӣ даври тиллоӣ аст. воқеан ҳам фикри гӯем ягон проблемаҳои зиндагӣ дар сарат фориғ аз ҳама мушкилиҳои зиндагӣ медонӣ ки падарат ҳаст, модарат ҳаст, ҳамаш ҳалшаванда аст. давраи беҳтарини ҷавонист. баъдан дигар ҳамин хел рафтем, ҳунарпеша шудем, рафтем. хуб баъди хатм зуд ба ватан баргаштед ё ин ки дар ҳамон Москав давом додед? не, соли 1991 баргаштем. баргаштед? аввалин маротиба корро аз куҷо шурӯъ кардед? аз театри давлатии ҷавонон ки то ҳол дар ҳамҷо кор мекунам. яъне ки бубинед ҳунарманди бовафо ҳастед. ман аслан солам саг аст, ман бовафо ҳастам. офарин. воқеан ҳам мегӯянд ки ана ҳамун мӯчали инсон ба инсон таъсир мерасонад. шумо дар ин бора чӣ мегӯед? дуруст, ман розӣ ҳастам, чун дар дӯстиам вафодор ҳастам. хиёнатҳои зиёд дидам, аммо бо вуҷуд мебахшамашон. масалан ман муш ҳастам, писари манам ҳамин гуна муш ҳастам, дӯст нестам, лекин вале зиндагӣ қаб ҳастам, захиракор ҳастам дар зиндагӣ. ҳамаи чизро дар ба хона мебиёрим. дуруст.
مثلا به فرض مثال یگان چیز رو یگان جا میگذارم میگویم 100 روز در بار یک روز در کار یک روز نه یک روز در کار میشه. درست. بهترین. خب گفتید از تئاتر جوانان شروع کردید کار رو. بله. اولین نقشی که در آن تئاتر آفریدید کدام نقش بود؟ اولین نقشی من در تئاتر بود رودکی. من نقش نگینه رو می‌بازیدم در تهیه شودروان مظفر خیولов که اونجا من خیلی جوان بودم. این اولین نقش من در تئاتر بود. پس اون باز رفتن گرفت کار. با سینما چی آفریدن این نقش در سینما چگونه دعوت شدید و کدام سال بود؟ میدونید یکم کاری من بود با تلویزیون که حاضر شبکه یکم است. تلویزیون تاجیکستان. بله و شودروان ولیجان نظرов یک فیلم گرفته بود. در آنجا با استاد هنر لطفالله دولتов هم باز بودیم و فیلم خیلی جالب بود که من کورسی 3 گذاشته بودم. این سال حاضر من شما با میگویم یعنی 89 بود. سال 89 کاری اولین من یعنی گویم در کینو همین نقشم بود. بعد دیوای سال 91 باز یک فیلم دیگر برآمد اما نمیدونم با اون فیلم تقدیر اون فیلم چی شد. نامش هم عجیب است. با روسی می شود четвертая сторона треугольника یعنی پهلوی چهارمی سکونجه. انا کو تصور کن یا بگیر چهارمی سکونجه. بله این علاقه نامش جالبی دقت است. بله از این فیلم تماشا کنید. اما فیلم رو نمیدونم با اون فیلم چی شد تقدیرش چی شد که من همون فیلم رو دیگر ندیدم. خیلی بعداً جنگ شهروندی سال 1992 بسیار برای اصلا مردم تاجیک بد بود و خدا رو شکر که حاضر ما تینج آسوده هستیم با سروری پیشوی معظم ملت ما. بله. که در حقیقت بسیار زحمت ها کشیدن که گریزه ها رو سرجم کرده به وطن برگردن. بس کارتوشکا بسیار شد. کارتوشکا بسیار که شود چون کرخمال دارد خوراک رو طعمش رو دیگر میکنه. کارتوشکا دیگر نمیاندازیم. یعنی که قبل اول گوشت بعدن پیاز با کارتوشکا با پیاز با کارتوشکا. بله. انا کن قلنفری بلغاری. قلنفری بلغاری انداخته بودم یک تشه. یک قبل رفته بود. بله. یعنی گوشت پیاز قلنفری بلغاری کارتوشکا با پیاز کارتوشکا قلنفری. همین طبق چیندن میگیریم. من مثلا وقتی در خانه آماده میکنم یک قبط با پورگی گوشت با پورگی پیاز همین ولی کارتوشکا رو از بالای کپوس میگذارم چون میده نشود گفته. نه قفس اگر میده کنی وای میده نمیشد. من تجربه کردم شاید بینندگان تلویزیونی ما هم تجربه کرده باشن. شما سبزی رو هم و کارتوشکا رو هم با همین طرز میده کردید. بله. میده نمیشود هنگام دم پرتافتنی خوراک. میده هم شود با مزه می شود یعنی با انا همون شیره میگیرد باز با مزه تر میشه. آفرین. ببینین واقعا هم بینندگان تلویزیون سفینه از هر یک برنامه ما یک مسئولیت خوب کم یک مسئولیت برای خود میگیرند. آفرین. بود نقشی که آفریدنش دشوار بود؟ دشوار نه. با شما پسند نبود اما به خاطر گنرار شما با عهده گرفتید اجرایش اون نقش بود. نه در فیلم نبود. در فیلم نبود. در تئاتر بود. چون شما کارمند تئاتر هستید و وظیفه دارید که اون رو اجرا کنید. و فکر میکنم عادتا تجربه کردید همین گونه است. کار و یا نقش در اول پسند نیست اما بعد از اونی که همون رو میکنی پسند دل شما میشه. بعد انا همین خیلی میدونید یعنی تئاتر وای دیگر است تماما از کینو زمین و آسمان فرق میکنه. مثلا فیلم دوبل دارد پاوزا دارد تئاتر ندارد. فکر تئاتر تو تمرین میکنی یک ماه بعد از تمرین برای تماشابین پیشکش میکنی
ва тасаввур кунед дар вақте ки тамошобин аст ҳолати ту тамоман дар он замон дигар аст яъне ҳаяҷон аст рӯбарӯ бо тамошобин нақш мебозӣ. албатта тамошобин нафаси туро ҳис мекунад нигоҳи туро ҳис мекунад яъне вай ҳис мекунад ки ту дурӯғ мегӯӣ ё рост будан ҳолатҳое ки мо дар саҳна фотимаҷон бовар кунед мешавад ин хел ҳолатҳо яъне яке текст фаромӯш мешавад нақшамон ҳам суханҳоямон фаромӯш мешавад ҳамдигари ба нигоҳ мекунем мегӯем сабақ ҳам тарафи ман нигоҳ мекунад ман тарафи вай ҳамбозам маълум аст ку ҳамун чашм ба якдигар бо чашми ишора мекунед. баъд вай ҳис мекунаду давом медиҳад яъне аз ҳамин ҳолат зуд мебарояд. бале ҳастанд инхелин гӯем ҳамбозое ки бо онҳо бозӣ мекунӣ роҳат мекунӣ ҳастанд ки мебинӣ чашмонаш шишагӣ ҳичи ҳолате ки ту мехоҳӣ яъне аз ӯ чизе ба худ бигирӣ нест анаминаш безебохибо мефаҳмед бо ҳунармандони ҷавон ҳамкорӣ доред? бале бо киҳо? шумо дар чиз ҳам дар театр ҳам дар синамо ман дар театр ҳунармандони ҷавони мо мана Зарина Бадалова ҳаст бо ҳунармандони ҷавон чунончи гуфтем дар филм чун дублу пауза ки аст фикр мекунам мушкил нест вале дар театр бо онҳо вақте нақш мебозед аз уҳдаи ана ҳамон нақши худ ба хубӣ мебароянд ба шумо чун шумо ҳунармандони ҳирфаӣ ҳастед мушкилӣ намебиёранд? ва ё ҷавон ҳастанд таҷрибаашон на он қадар ҳоло зиёд аст мо кӯшиш мекунем ба онҳо кӯмак кунем аммо онҳо ҳам медонанд ки мисол хуб ту як бор мефаҳмонӣ ду бор мефаҳмонӣ вай ки нафаҳмӣ ва дар пушти сараш якта мезанӣ мегӯӣ агар ку фаҳмидӣ ана баъд мефаҳмад офарин чандам дона ки сирпиёз ба шумо лозим аст? ҳамаша биёед ман пурс мекунам шумо майда кунед. шогирдоне ки имрӯзҳо ҳунари шуморо пайравӣ доранд киҳоянд? шогирдони ман зиёд ҳастанд медонам зиёд ҳастанд аммо бисёриаш дар ин ҷода нестанд мутаассифона истеъдоди хуб доранд ман ки худам ҳоло дар донишкадаи санъат ва фарҳанг ба номи Мирзои Турсунзода дарс медиҳам ва курс гурӯҳам дорам имсол хатмкунандаҳо доштам хатм карданд бисёриёш ба хизмат рафтанд яъне бо хоҳиши худ гуфтанд маълимаҷон мо меравем хизмат мекунем баъд бо сари баланд адои хизмат ба модарат баъд бо сари баланд боз ба театр бармегардем ман мунтазири ҳамонҳо ҳастам ягона шогирдам ки дар театри лоҳутӣ кор мекунад ҳозир вай азизҷон аст хуб ягона чизе ки мо аз духтарҳо каме танқисӣ мекашем яъне ки имрӯзҳо ҳунармандони зан кам ҳастанд рӯз то рӯз кам шуда истоданд ва ё пеш ҳам ҳамин гуна буд? не пеш зиёдтар буд сабабро шумо дар чӣ мебинед? намедонам фотимаҷон ман намедонам барои чӣ ё фикр мекунанд ҳунарманд ин як касбе ки умуман барои зан дар кор нест аммо фикр мекунам ҳунарманд шудан баръакс зан ҳунарманд будан ин осон нест одатан мардҳо мегӯянд ки занҳо худашон дар хона дар зиндагӣ актриса ҳастанд ман бо ин чизо розӣ нестам мардҳо гоҳи худашон актёри хуб мешаванд бале яъне ки сабабро шумо намедонед? не ман намефаҳмам шояд аз волидайн иҷозат натиҳад мефаҳмед ё мехоҳанд ки тезтар духтаронашонро ба шавҳар диҳану ё ин ки мардҳо намехоҳанд вақте ҳамсари онҳо дар як саҳнаи ҳунар бо марди дигар дар нақши ҳамсари ӯ нақш мебозад не ҳастанд ҳунарпешаҳое ки оиладор ҳастанд аммо ҳамин гуна нақшҳоя меофаранд ва зиндагиашон хуб аст ин маънои она надорад ки вай бо он мард нақш офариду вай ба раҳи дигар рафт бале вале ман боз ҷое шунида будам ки як чанд нафаре аз ҳунармандони
ҷавоне ки зан ҳастанд идеали онҳо дар ҷодаи ҳунару санъат шумо будед ва ба хотири шумо шуда онҳо ҳуҷҷатҳои худро супурданд ба донишгоҳи фарҳанг ва санъат ба хотири баъдан мегӯям ҳозир ҳунарпеша ҳастанд ҳунарпеша ҳастанд донишҷӯ ҳастанд бархе аз онҳо ман бениҳоят хурсандам агар онҳо ҳамин ҷодаро интихоб карданд ба хотири оне ки ҳунари ман ба онҳо писанд омад ва мехоҳанд мисли бисёри ҳунармандҳои зан муваффақ шаванд барои ин талош карданд дар кор меҳнат карданд дар кор яъне ҳамин гуна медонед барои зан душвор аст аммо бояд иродат қавӣ бошад бояд ту натарсӣ аз мушкилиҳо дар ин дунё дар зиндагӣ аслан пастиву баландӣ чӣ дар зиндагии зану шавҳарӣ чӣ дар даврони донишҷӯӣ чӣ дар кору бори зиндагӣ яъне ки касбе ки интихоб мекунӣ дар ҳама ҷо пастиву баландиҳо ҳаст муҳим иродаи қавӣ дошта бошӣ онҳоро ба хубӣ паси сар кунӣ чӣ навбати равғани маска омад карамро омода кардам аввал дар ҳарорати баланд ба хотири об бароварданаш баъдан ҳарорати тафдонро пасттар мекунем ки омода шавад ба ҳазу дам паст шавад аз боқи монда сабзавоту кабудиҳо чӣ омода мекунем ҳозир аз ино боз ҳам як газаки бамаза тайёр мекунем газак чист яъне газак салат аст хӯриш беҳтарин хӯроки бонуи ҳунар ҳам омода шуд ҳозир хӯрокро дар табақ мебардорем мечашем ва баҳо медиҳем баҳои ҳунари волои ин бонуи ҳунарро ҳамагон аллакай баҳо додаанд медонанд баҳои авқоташро на ба ҳар кас муяссар мешавад аз хӯроки дастпухти ин гуна ҳунармандон чашед вале ман фикр мекунам як нафари хуштоле ҳастам чун барандаи ин барнома ҳастам аз хӯрокҳои дастпухти ҳунармандони маъруфу маҳбуб мечашам бубинед чунон чи гуфтам дар оғоз ана ҳамон пиёзи сурх ки илова кардед ранги хӯрокро дигар кард шираша оби худаш қатӣ пухт басан фикр мекунам воқеан ҳам хӯроки парҳезист хӯроки дамдама мегӯянд ки нон бувад чун ҷони одам қуввату дармони одам марҳаматам оед нешумо чашидава баҳои мо гузорӣ ҳарчанд гуфтам симои ҷиддӣ доранд вале хеле зани ҳалиму меҳрубон будиянд ба ҳамин хотир нотарсида баҳо медиҳам ва агар бемазза ҳам бошад бале ҳозир намакаш чӣ хел намакаш олӣ аниқ дар ҳақиқат як таъми нотакрор дорад
ё ин ки мегӯянд дасти ҳар кадбону Ҳар хел. маззаи худро дорад, шояд ин ҳам сабаб бошад, вале дар ҳақиқат тарзи омода намудаи дамламаи шумо аз дамламаҳои ману дигар бонувон фарқ мекунад, ба кулли фарқ мекунад. маззааш марҳамат гиред. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. беҳад бомазза, як маззаи нотакрор. ҳатман бинандагони азиз, ҳатман аз ҳамин тарзе ки бо ҳамин тарзе ки бонуи ҳунар моҳ пайкар ёр ва омода кардан, баҳри пайвандону наздиконатон омода кунед. аз маҳорати суханвариву ҳунарнамоии ин бонуи ҳунар чӣ дар театр ва чӣ дар синамо ҳамаи мову шумо бохабар будем, вале аз маҳорати хӯрокпазии ин кас ман имрӯз шокӣ шудам, дар ҳайрат ҳастам. Шояд парҳезӣ аст, вале фоиданок аст ва хӯрише ки ин кас омода кардан, шояд бигӯяд ки хӯрише ки ҳамаи мо омода мекунем, вале боз ҳам мегӯям ки дасти ҳар бону маззаи худро дорад. ҳар кас ба табу завқи худ омода мекунад. шояд аз ҳамин сабаб маззаҳо ҳам фарқ кунанд. бале, бори дигар бе муҳобо, бе таъриф мегӯям ки хӯрокҳои дастпухти шумо бомалаззат буданд. ташаккур ки даъватро пазируфтед, новобаста аз он ки шумо вақти холигӣ кам доред. мо боз ҳам интизори иштироки шумо дар барномаҳои телевизиони Сафина ҳастем ва нақшҳои нав ба нави шуморо интизор ҳастем. дар охир таманниёти шумо ба кулли мардуми Тоҷикистон? аввалан ба ҳама саломатӣ хоҳонам ва гуфтани онро дорам ки дӯст доред зиндагиро, дӯст доред худро ва дӯст доред ватани азизамонро. ҳамаатонро дӯст медорам ва ташаккури зиёд ба барномаи лазиз ба телевизиони Сафина барои лутфашон, барое ки маро даъват карданд, чун телевизиони Сафина яке аз телевизионҳое ҳаст ки дар ҳақиқат мафтуни гӯем бинандаро ба худ ҷалб кардааст. боқӣ сеҳату саломат бошед. рӯзи якшанбе соати 19:20 аз телевизиони Сафина барномаи лазиз. инҷо аз номи сарпарасти барномаи лазиз, ширкати Бетачой, тамоми навъҳои чой ба шумо ҳадия карда мешавад. марҳамат, дар хонадонатон бо аҳлу пайвандонатон нӯши ҷон кунед. ташаккур ба шумо ки лутф кардед, ба барномаи мо ташриф овардед. боз ҳам хуш омадед. бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо вақти барои барномаи мо ҷудо карда шуда ба поён мерасад, вале барномаҳои дигари телевизиони Сафина шуморо дар пеш интизор ҳастанд. бо шабакаи мо бимонед ва ҳатман ки баҳри наздикону пайвандони худ аз ҳана ҳамин гуна хӯроку хӯришҳо омода кунед. аз ин барнома то барномаи дигар, хайр.